дар зиндагӣ ман фаҳмидам ки як маслиҳат метавонад ҳаёти шуморо тағйир диҳад. Соли 2015 ман ба донишгоҳи тиббии шаҳри Хабаровски Русия дохил шудам. Бо сабаби надоштани шавқ ва хоҳиш дар ин касб ман ба таҳсил аҳамият намедодам ва баъди як сол маро хориҷ карданд. Пас аз ин давраи мушкилтарини зиндагии ман фаро расид. Ман маҷбур шудам барои пеш бурдани зиндагӣ мардикорӣ кунам. Дар аввал ман дар мағозаи пятёрочка боркашонӣ мекардам. Сипас як муддат дар сардии зимистон дар сохтмон кор кардам. Ман ки боре ҳам меҳнати вазнин накарда будам, ин кор бароям хело мушкил буд. Бародарам Муҳаммадёр бо ман якҷоя кор мекард ва рӯзе ба ман маслиҳате дод ки зиндагии маро сарупо тағйир дод. Ӯ гуфт: додарам, ин кор зеби ту надорад. Ту идеяҳои ҷолиб ва маҳорати суханронӣ дорӣ. Ту метавонӣ диққатро ҷалб кунӣ. Барои ҳамин худро дар блогерӣ бисанҷ. Аммо дар аввал ман маслиҳати ӯро ҷиддӣ қабул накардам, зеро он вақт блогерӣ чандон машҳур набуд. Аз тараф дигар кор дар сохтмон низ ба ман писанд набуд. Аз ин хотир ман тарсу ҳаросро яксук гузошта худро дар YouTube санҷидам. Дар аввали роҳ чандон тамошобини зиёде надоштам ва маблағ низ кор намекардам. Вале аз бас ки ин касб ба ман писанд буд, ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда онро идома додам. Баъди каме таҷриба гирифтан хостам блоги футболиро пеш барам, зеро ин чиз ба ман писанд буд. Дар натиҷа ҳам тамошобини худро пайдо кардам ва ҳам аз ин кор маблағ ба даст меовардам. Бо шарофати ин кор ман ба ҳама орзуҳои худ расидам ки яке аз калонтарини онҳо ба Амрико рафтан буд. Бо ин видео ман чӣ гуфтан мехоҳам? Ҳеҷ маслиҳатеро нодида магиред, махсусан маслиҳати наздиконатонро. Аз ин рӯ агар ба чизе шавқу ҳавас дошта бошед, бо вуҷуди мушкилиҳо ба он машғул шавед. ҳамад ассалому алайкум, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Бале, вақте ки чунин суханҳоро аз чунин бародаро мешнавен, хеле ҳам рӯҳбалад мешин агар шумо шахсое бошен ки нав қадам гузоштаестен дар соҳаи интернет ё ин ки дар ҷодаи блогерӣ. Лекин вақте ки хабарҳои охира дар бораи YouTube ва дигар сайтҳо мешнавен, мехоҳен ки таслим шен. Лекин шумо таслим нашен. Медонед барои чӣ? Нет. Барои он хотире ки ин хабарҳои охир нест, ин хабарҳои нав нест. Барои маҳкам кардани Instagram, Telegram, YouTube чандин солае ки Россия ҳаракат дора ва ин ҳаракатҳо барои чие? Барои он хотире ки одаморо аз плашадкаҳои зарубежнӣ ба плашадкаҳои худаш бигзаронад, то ки идора кардашон битона. А дар умум маҳкам кардани ин плашадкаҳо ғайриимкон аст. Мисол мегирем, Instagram ҳамчун сайти мамнӯъ дар Россия ҳисобида мешавад. Оё Instagram блогерҳо аз коршон мондан? Не, албатта ки корашона пеш бурдаистанд. WhatsApp худаш ки мессенҷерае барои муошират, дар ӯ ҷо ҳам аллакай одамҳо канал кушодаистанд. Барои маҳдудият кардани кори махсус плашадкаҳо блогера нобуд карда намешавад. Аз ҳамин хотир агар ки шумо нав қадам гузоштаиста бошен дар ҷодаи блогерӣ, рӯҳафтода нашен ва ҳеҷ вақт блогера ба махсус сайт алоқамандӣ накунен. Яъне ки блогера ба хотире ки YouTube, блогера ба хотире ки Instagram, блогера ба хотире ки TikTok дигараш не. Яъне ки он маҳорате ки блогер дора ки бо халқ, бо мардум кор мекунад, дар байни мардум кор мекунад, ин корша дар дил хоҳ плашадка карда метавонад. Агар ки як мушкилӣ дар як плашадка шид, ӯ блогер мехиза бо дар дигар ҷо корша пеш мебарад. Яъне ки блогера манъ карда намешавад. Аз ҳамин хотир роҳафтода нашен. Агар ки оғоз карданӣ бошен, оғоз кунен. Барои дар ҳаёт муваффақ шидан бояд ки аз замона қафо намонӣ. А барои аз замон қафо намондан бояд ки бо замон қадам гузорӣ. А қадам гузоштан бо ин замони нави мо чие? Сару кор бо технологияи ин замона. Ин чиза админит кардан номумкин аст. роҳафтода нашед. ҳозири ҳама мардум мақсад ҳамин соҳаи интернетда часпидаган. ҳамешавад курс албати мақсад сумакӣ шогирд бигирӣ дарс биёд. ҳамада ассалому алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Дархосте ки айни замон шумо диден, ин дархост ягона нест ва дархост нест ки танҳо рӯзҳои охир ба тарафи ман равона карда мешавад. Чунин дархостҳо муддати хеле ҳам дарозе ки аст. Уже ба фикрам ки камтарак дигараш мондагия мақсад неми дастка паска ҳамаиё барои плангули гирифтагӣ нестам брат. чӣ хеле ки аллакай шумо фаҳмиден, ба мисли дархост дар ин бора, нақшаи иҷрои ин дархости шумо муддати хеле ҳам дуру дароз буд дар ман. леки ҳаётай одамия, мушкилию беморию дигар проблемаҳои болои сари одамия ки амалӣ карда наметавонӣ ва ҳамчунин мегӯянд ки ҳар он чизе ман хостам на он мешавад, ҳар он чи ки Аллоҳ хост ҳамон мешавад. ва мумкин аст ки ӯ рӯзо Аллоҳ рӯзша муайян кардагӣ набуда. Лекин Аллоҳ розӣ шудагӣ буд аллакай 1 сол пеш, ки вақте ки ҳамин доска пайдо шуд. Бале ки доскара ман на танҳо барои разоблачат кардани даҷҷолию хоинии лангулӣ гирифтагӣ. ин доска маҳз ба хотири иҷро кардани ана ҳамин дархости шумо буд. ва чӣ хеле ки дар болои экран маълумотҳои файла дидесен шумо, ин маълумотҳои якум видеои дар бораи ҳамин курс ки ман сабт кардагим аллакай моҳи апрели соли 2023, ки айни замон шумо маҳз ҳамеро тамошо мекунед. марҳамат. буд як вақтое ки одамо блогерро масхара мекарданд. Вақте хитая сол пеш мебинем.
بهم خیلی بازی با ما میرم وقتی که تو میگفتی که من بلاگر شدن میخوام من کار میکردن میخندن همین کار در سری ما هم گذشته که وقتی که من نو کانال شدم آدمو خیلی تو قبول میکردن وقتی که подписчикот زیاد میشه ایت میپرسن که چه خیل همین کارا کنیم که تکرده استی یه چیزی عادیه خیلی که بزرگا گفتگان میگن که در اول همه میخنده بعدا حرکت میکنه که ترا کپیروات کنن از همین خاطر رو هفتاده نشین هر یک شخصی که در این ساحه اینترسواد میکنه успет کردین حاضرم در نیست برای که این کاری عصره پس سوتی سواد چیه یعنی که این معلوماته правильно но میشه که بی معلومات با سواد باشی Да, конечно. نمیشه برای که با سواد بگن تو باید معلومات داشته باشی لیکن در اینجا گپه که چگونه معلومات آیا معلوماتی توی که در اساس اوتر با سواد میگن در حیات در کار میشه و یا اینکه نه همین طریق معلوماتی که برای بلوگری اینم پسوتی معلوماتی که در کار در همین عصر زمان همه سلام علیکم برادرها چهلی که میگن پیش یک کار سر کردن تو باید خیلی با آدم معرفی کنی تر بشناسن کمتر معلومات درباره خودم گفتی و شاعری که میگه من محمد شریفов کار خودم آغاز کردم در ساحه اینترنت از سال 2017 و خیلی هم مقدار زیادی کانال ها ما داشتم در اینترنت که основнойش همین اسم شریفов تنها در یک کانال شماره ویدیوهای ما از 800 بالا تماشابینای عمومی باشه تاگی 45 میلیون دا میرسن اگر که در عموم همه کانال‌های ما را حساب کنیم و عموم چند ویدیو از تگ دستی ما گذشته من خیال میکنم که از 1,500 زیاد ویدیو از تگ دستی ما گذشته که ما صحبت کردیم شیشتا گپ زدیم و او را مونتاژ کرده برآوردیم این اون را نشون میده که در این ساحه تجربه خیلی هم کلان ما دارم و در این قدر تجربه خود ما در اینترنت شخص شدیم که هر نمود آدمو ما را تماشا میکنن آدمایی هستن که میخوان ما با و یگان چی یاد بتیم همه شبکه کورس هستی آدمایی هستن که میخوان ما вообще نباشیم که یک کس نمی‌وست توجیکا 60-70 فوزشا پروتیکیما کرد اگر 4 تا همون خیلی بشوه کو آدمایی هستن که مهنت ما را به طرف خوبی واگذاری میکنن و قدر میکنن سه بلوگری بهترین که شما پاسیانی و یا گوش میکنید وجد اسم شریفов در جای اول مثل اسم وقتا همه ویدیوش دگی مال یوتیوب شما سه بلوگری پسندیده از نگوی شخص اسم شریفов توپ سه بلاگر ما همین در یک برنامه فکر که ما یک بلاگر داریم ما ولی ما گفت نمی‌دونم اسم شریفov سه بلاگری با استعداده که شما هر روز یک تا اسم شریفov از شماره الوهیده تماشابین ویدیوها باشه اگر از بالای حساب کنیم 1.5 میلیون و پایانی حساب کنیم تا یگا یعنی که من مثل شما آدمایی که میخوان بلاگر شوند از نول سر کردگیم هیچ وقت فراموش نکنین آدمی که ویدیو داره که 1.5 میلیون پراسماتر داره فراموش نکنین که او هم از نول سر کردگه و شما هم این کارو کرده میتونین درجا ممکن سوال عجیب با میون بیاد که از یک کانال داشتن در کانال های زیاد داشتن ویگنتر نیست برای چه خاطر من تمام روبریکا ها را جمع کردم در یک کانال کردم مقصد از این کار و سیرهای اینا رو البته که شما در کورس میبینین و همچون برای چه خاطر یک بلاگر میتونه که ویدیوش میلیون پراسماتر رو بگیره با ویدیوش 50,000 پراسماتر رو بگیره سیر در چیه و برای چه خاطر هستن بلاگرایی که مهنت میکنن پراسماتر نمیگیرن از تا بلاگرایی که вообще موسر میکنن و پراسماتر میگیرن یعنی ما آدمی هستم که الکه در این قدر جاده بلاگری خودم از سال 2017 این جانب ما جواب در این سوالا دارم از همین خاطر دویر شما نگاه کرده من به خلاصه آمدم که یک کورسی برای بلاگری بسازم که شما در رفتی کورس تمام معلوماتایی را که من از سال 2017 تا امروز به دست آوردگیم چند که اشیبکا و چند که لازیکا و چند قدر پست بلندیایی که من در جاده بلاگری دیدگیم در همون وقت مرا آدمی می بود که و مثل من امروز این قدر معلوماتی که من دارم در این ساحه اگر می داشت با من می گفت من او دستاوردهایی که از او سال به این سال آوردگیم من میره در مدتی 2-3 ماه می آوردم شما وقتی که این کورس هم میگذارین انم قدر معلومات شما در یک کورس میگیرین یعنی که وقتی خودتون اسکریت میکنین شرط نیست که با مثل من انم قدر راههای خور و خس و جنگلی را بگذارین بیاین یعنی که راه هم خوام وقتی میگذاره که من خورش علاقه یعنی ما کردگیم من شما را سودش میگم تز یعنی که این خیلی نکن اشیب کشید بعدی خیش میکنی یعنی که نه من اوجه کنکریتش میگم برای که اشیب کشم ما گذاشتم و شما دا میگم تا که شما وقتونه زیاده صرف نکنید حالا شما تماشا دارین او روکی را یعنی درسی را که درباره خودی کورس از این درس میفهمین که در کورس شما چی به دست میارین آیا вообще در شما در کاره یا اینکه نه فکر میکنم که این کورس دیگه کورسی هست که ذکر میکنه همه وپروسی را که چه بلاگر شویم چه سوم کار کنیم چه دیگه برای اون خاطری که درجه همش هست کورس ما عبارت میشه از 3 پاکت استارت بلاگر
ва фул пакет. албатта ки дар инҷа саволи хеле ҳам ҷолиб метавонад ки ба миён биёяд. барои чӣ хотир маҳз 3 пакет дар дохили курс намешавад ки инро 1 пакет кунӣ? хеле ки аллакай шумо медонед, ман муддати хеле ҳам дарозае ки курсро разработка кардаистам ва бисёр чизо ман дар ин байн мушоҳида кардам ва ман омӯхтагиам талаботи одамоеро ки харидори ҳамин продуктанд. одамое ки ба ин маълумотҳо эҳтиёҷ доранд гуногунанд ва талаботҳои унҳо ҳам гуногунанд. аз одами навичок саркардагӣ метавонад ки то профессионални блогера бошад ва албатта ҳама ин маълумота ман ба ин гуна одамҳо расонда метавонам. лекин ин маълумотҳоро структурировать кардан дар кор аст, ҷудо кардан дар кор аст. ҳар каса барои худаш. барои ҳамин хотир дар инҷа 3 пакет гуногун аст. вақти блогерӣ аз 4 стадия иборат аст. яъне ки стадияҳои блогерӣ: старт, навичок, блогер ва профессиональный блогер. яъне ки ман дар ин қадар солҳои блогерим ҳамин қадар таҷрибаи гирифтагиам ки ҳар як одамоеро ки дар ҳамин зинаҳои алоҳида қарор доранд метавонам ки мувофиқи талаботи ӯо ба ӯо маълумот барасонам. аз ҳамин хотир курси мо аз пакетҳо иборат аст. шахсе ки дорандаи пакети старт аст шахсе буд ки ҳечро намедонист. баъди доштани пакети старт аллакай ин одам метавонад ки худша блогер ҳисоб кунад. яъне канал кушода метавонад, гап зада метавонад, мавзӯъ интихоб карда метавонад, барнома карда метавонад, яъне ки соҳиби канал мешавад. хоб хеле ҳамкори хуб. пас дар инҷа вуҷуд дорад пакети блогер. пас ин одаме ки мо аз ин торикӣ бировардем, блогериш кардем, пас бо пакети блогер барои кӣ вуҷуд дорад? чӣ хеле ки шумо мебинед значоки ҳоло ҳам зард аст, яъне ки напухта аст. мо гирифтемша аз нуқтаи хом блогериш кардем. лекин шумо медонед ки дар кори блогерӣ одамое ҳастанд ки муддатҳои хеле ҳам дароз канал доранд, пешрафт надоранд. яъне ки пешрафт аз ҳама тараф, аз тарафи сабти видеокунӣ, аз тарафи качестваш, аз тарафи бинанда ва ҳамчунин агар ки ин тарафоту пешравӣ надошта бошӣ, албатта ки чизеро ки ба хотири шумо блогер шиданиен он чиза ба даст оварда наметавонӣ ва он чизам шумораш зиёд намешавад. яъне ки маблағ бале барои блогер 200-300 ҳазор рубл кор кардан дар моҳ аз блогерӣ инем хеле як чизи оддие, як чизи оддие ки ба ин сум расидан имконияти хеле ҳам баланд аст. фақат дар инҷа пешрафт кардан дар кор аст. чӣ гуна? бале барои ҳамин вуҷуд дорад курс. пешрафт кардан дар кора гуфта ба як калимаи кор пеш намеравад ва барои ҳамин астае ки одамо мешаванд блогер солҳои дароз аст. ҳатто блогерое ҳастае ки дар ҳамин ҷодаи кори ман дидагиимшон риск кардагиан дар як ҷо мондагиан. аз вақте ки ман блогерам то имрӯза ки мисол ман ин қадар пешрафт кардагиам, ӯ одамо шумораи подписчикошон як хел аст, шумораи просмотрошон як хел аст ва качествои дигар корошон як хел аст. ва бо дар ин байно буданд ки шогирдам ман доштам, албатта бисёрш хай парончак чидаги ҳоло дар ин бора гап намезанам, намедонам западло нестае ки бугӯӣ ки устодат ки буд. лекин бо ҳастанд одамое ки единисти одаме ки мара блогер кардагиай фаҳмондагиай тактикаи кори блогерира чӣ кардан дар кор, чӣ кардан дар кор эсем шариф гуфтани одамай бародарон муҳаммад. ин западлогӣ надорад. ин намакдор будани одама нишон медиҳад ки як вақт як одам сабаб шуд ту дар чиқри рис нагирифтӣ, пештар баромадӣ, качествои видеоту дигар корот хуб шид. яъне ки шахсе ки пакети старта гирифт оварда моро блогер кардем, а шахсе ки пакети блогера мегира, пакети блогер маълумотҳои старт ҳам дорад. лекин бо дар инҷа маълумотҳое дорад ки ма ӯда кӯмак мекунем ки чӣ хел аз ана ҳамин чиқриш бирояд, аз ҳамун чиқрие ки ягон пешрафт надорад. чӣ хеле ки ма дар боло ашиб кора гуфтам, шумораи подписчикшам, шумораи тамошобиншам ва албатта ки пул кор карданшам зиёд шавад. дар инҷа хеле ҳам саволи хуб ба миён меяд ки хуб одаме ки ҳеччиро намедонист пакети старта гирифт, аллакай блогер шид, хай хоб блогериш риск гирифтагӣ буд, ҷунбид. пас дар инҷа пакети фул чӣ кор мекунад? ана ки ҷои интереснаш дар ҳамин пакети фул дар дохилаш ҳастай ҳарди пакетҳо. лекин бо дар инҷа ҳастай дополнительни бонусҳо. чӣ гуна? совету якчанд секретҳои дигар дар бораи пул кор кардан, дар бораи дигар хел развития шидан ва дар бораи якчанд психологически сиру секретҳои ма ва тавсияҳои дигар блогеру ҳунармандое ки дар соҳаи интернет муваффақ шудагианд. муҳаммад гаиров ҳамном. салом алейкум брат. нека салом алейкум братҷон. салом алейкум акай шаҳбоз. шукрулло салом алейкум брат. мира мирзои гаиров салом алейкум брат. ва алейкум салом. салом бош бародар эсем шарипов. ма фахр мекунам ки бародари ман хеле курс сар додест. раҳман муҳаммад барои ин имкониятро додан. муҳимтарин чизе ки барои як блогери навкор лозим аст айрӯи опити худам ака гуфтестам мақсад ҳамон чизеро ки худам
фаҳмидем ки муҳим буде. агар ман бояд ба онҳое ки мехоҳам блогер шаванд маслиҳат диҳам, ман мегӯям ва баъзами ҳамаи бо илова ду бонуси дигар ки якеш ҳастай абзор кардани каналҳои шумо, яъне ки одамое ки дорандаи фул пакетанд, ман каналҳои шуморо дар прямой эфир агар ки хитон хостен абзор мекунам. албатта ман намедонам ки чӣ қадар баъд ҷалавиш мешава. хай мебинем масъалаш яъне ки гуфтем магарем бикунем. И ба шумо бо талчок метавад ки тавассути прямой эфири ма уже бо канали шумо бигем бо чандин қадар дига аудиторияш зиёд мешава. Ва аз ҳамада ҷои муҳимаш ман медонам ай чашмотон хондаистам ки шумо интересоватса мекунед ин хел корода ба хотири чӣ? Ба хотире ки дар аввал гуфтем ин фани асрай. Дар ин соҳаҳо ҳам пул кор карда мешава ва шумо ҳадафи якумтон пул кор карданай. Яъне ки одаме ки соҳиби ин пакет мешава, ин метавонад ки агар аудитория дошта боша, аудитория хеле ҳам хурд, яъне ки мисол 500,000 подписчикам аллакай кор мекунад. Метавонад ки аз ҳамон рӯзи аввали гирифтани ҳамин пакет сумкор кардана шурӯъ кунад. И як роҳи дигари сумкоркунӣ ҳастае ки тавассути ма мекунӣ дар якҷоягӣ бо ма. Акнун вақте ки бо номгӯи пакетҳо ва дараҷаи блогерӣ шинос шидан, мо бояд ки бо дохили пакетҳо шинос шем, то ки фаҳмем ки дар умум вабше маълумотҳое ки ман дар шумо мерасонам дар шумо дар кора ё ин ки не. Ҳамин видеоам бисёр одамо дадаҷа полезна мешава, барое ки итак ман маълумот мегӯм. Рӯйхат кардагиам аз таҷрибаи худам дар рафти ҳамин кор ма определит кардагим як чанд соҳаҳоеро ки агар ки мо вақте мехоҳем ки париятка кунем барои осон кардани кори худмон, именно аз ҳамино сар мекунем. ҳамаи маълумотое ки ҳозир ман гап задистам дар пакетҳо распределит шидагиае. Дар фул пакет ҳамаи пакетҳое бо плюс бо маълумотҳои ма, яъне ки ҳамаш, яъне чира шумо дар рафти курс аз худ мекунед. Сохтани канал ва интихоби номи канал, яъне чи ай? Пасути ин кори осонае ва муҳимаш дараҷа интихоби ном ай. Бисёр одамо аҳамият наметан. ин чизе ҳастае ки муҳиме барои дальнейши ту. Мисол одамо дар аввал мемонад санг сафолу баъд вақте ки 100,000 подписчик мекунад наметавонад лиш карда. Чӣ ба барое ки ту наметавонӣ лиш карда? Пасути ин дим номи ту мешава. Мисол мара дар комментария менависанд салом алейкум SM Шарипов. Пасути номи ман Муҳаммад Шарипов ай. Яъне ки пурра маълумотро ба дар барои плюсҳои ма дар худи курс мегӯм. Дуюм гап мезанем дар бораи оне ки блогер кияй ва ҳадаф аз блогер дар чие. Ту бояд бидонӣ блогер вобше кияй, блогерӣ чӣ бартарият дора, блогерӣ чӣ коро дар ҳаёти осон мекунад, блогерӣ чӣ фоида ба ту меёрад. Аз ҷумла бояд бифаҳмӣ ки блогерӣ чӣ гуна зарар надора, но ҳаст одаме ки качествое ки дар ин ҷай вайда дар кор нест, чиста мехоҳад сум кор кунад, тамом. Ин масъала бошад дар худи курс мегем ту интихоб мекунӣ ки кадом ша чӣ хеле блогер ту мешавӣ. Блогер яъне ки ном тата бояд бихезонӣ, ҳам ном ҳам сум кор кардан ҳама тарафа, яъне ки чиста ту мехоҳӣ сум кор кунӣ. ин хеле масъалааш ҳам аст. далши гап мезанем дар курс, гап мезанем ки кадом намуд контента интихоб мекунӣ ва нисбати кадом намуд контент ту чӣ гуна бояд видео кунӣ ва дар ҳамун определёни контент ту чӣ гуна успеш нишавӣ ва дар успехи ту интихоби контент чӣ гуна таъсир дорад. Яъне ки ту метавонӣ баъди курс бифаҳмӣ ки ман чӣ гуна бояд контент интихоб кунам хубтараш. Далши ин ҳастай мавзӯъ, яъне ки ман тема менависам, оддитар мешава тема. То есть ки разница байни контент тема дар чия? Тема метавонам мисол мегирем, ай контент мо интихоб кардем новостной контент. Темаш чӣ? Ҳастай новости политические, финансовӣ, ҳастай новости карточка фурӯшӣ ё ки ягон чиз дига, ё ки ҳастай новостие ки фақат новостие дар бораи ҷанг новостӣ мекунад. Мисол намудаш интихоб кардан дар кора. Туда муҳимае ки бояд правилния контент ва правилния мавзӯъ интихоб кунӣ. Бисёри вақт ман ин чиза соблюдат намекунам, хотя медонам барои чӣ хотир ки мара ҳадафи ма дигарае. Ҳадафи маро оли баъдан шумо мефаҳмед, мумкин дар курс бугум. Но як хел вақт агар яке сарам кокус мета бифорам ки ягон видео яке бипара бар, баъд мекунам хеле видеое ки ва конкретли бипара. Сохтани канала фаҳмидем, савол дар ҷа ба миён меяд ки окей, ҳамаша ман медонам, ака ман чӣ хел просмотр бигирам, яъне ки тамошобин ин қадар меҳнати маро ман чӣ кор кунам ки тамошо кунанд. Правильно фикр мекунӣ братан. Ин мешава панҷум тамошобин. Ҳамаи ино ёш дар ёш пайваста чӣ хеле ки дидестен. Тамошобин вобастагӣ аз он дорад ки ту чӣ гуна мавзӯъ интихоб кардагӣ ва чӣ гуна мавзӯъро дар кадом намуд контент интихоб кардагӣ, то ки тура тамошо кунанд ва чӣ кор бояд кунӣ дар курс мефаҳмем ки тура именно тамошо кунанд. Ва ин пункташ алоқамандӣ дорад ба пункти поёнгина. Подписчик, тамошобин подписчик идта як чиз нест, но иш қатъиш хеле ҳам сахт алоқамандӣ дорад. Яъне ки подписчик дар асоси меояд ки тура
тамошо кунанд. Одаме ҳасте ки тамошо мекунад, подписаться намекунад. Задачаи мо чие? Чӣ кор кунем ки ай тамошобин мо табдил битем ба подписчик. Картинка, ту бояд канал навк шудагӣ, мавзӯта интихоб кардагӣ, кори кунӣ ки подписчик биёрӣ. Барои подписчик овардан ту бояд кори кунӣ ки тира тамошо кунанд. Барои оне ки тира тамошо кунанд, ту бояд бидонӣ ки чӣ гуна картинка кунӣ, ки тира картинката мебинанд, тамошо мекунанд. Барои чӣ гуна картинка кардан, бо дар инҷа пункти дига астай, мо мемонем ҳаштум чизе ки гап мезанем, ном. Яъне ки мо дар инҷа любой номо монда наметонем. номи видеои мо вобастагӣ дора аз боло уже меояд. Контент дидем чӣ хелиш дариш связ дора. Мо чӣ намуд ном мемонем, аз намуди контенти мо интихоб мекунем. Вобастагӣ дора. Яъне ки дар совокупности агар ки мо намуди контента правилно интихоб кардем, намуди мавзӯра правилно интихоб кардем, правилно номша мемонем ва правилно картинкаша, то ки тамошобин бинаш. А барои он хотире ки тамошобин дар канали нолавои видеои тира биёва, дар инҷа кор мекуна номи видео. Номи видео рол бозӣ мекуна ки тамошобин худаш тира мекова миёва. Вақте ки ёфт, картинката дид, меҷиқа тамошо мекуна. Баъдан вақте ки тамошо кард, это ещё не означает, что ки ӯ подписчик тай. Ва чӣ кор кунем ки тамошобинам бадал бигардонем аз тамошобин ва подписчик. Ана иш аз ҳамада ҷои муҳим шад. Конечно, фаҳмидем ки чӣ маълумотро шумо дар курс мегирем. Пункти аз ҳамада муҳимаш ки на ҳама аҳамият метавад. Шахсият. Шахсият яъне ки чие? ин чизе ҳастае ки пункти поёнгии мо аз ин вобастагӣ дорад. Яъне ки пункти даҳуме ки мо дар курс меомӯзем, пул кор кардан. Яъне ки мо гап мезанем дар инҷа ки шахсият, яъне ки чиро ма дар назар дорам, дар бораи чӣ гап мезанем ба фикри шумо? дар курс чӣ гап мезанем? Шахсият чӣ? Яъне ки шахсият ин касе ҳастае ки агар ки шумо дар YouTube тамошо кардагӣ бошен, блогерое буданд ки аз изора YouTube тарк кардан, биромадан рафтан, бас кардан коршона. Ва ин одамо не то что YouTube баргашта дига наметонанд, дар байни халқам чуна никто кардан. ин хеле ҳам чизи муҳиме. Яъне ки мо гап мезанем чӣ гуна метавонед шахсияти худта ҳифз кунӣ дар YouTube, чӣ гуна чумо нашавӣ, чӣ гуна вообще бихезӣ ё ин ки хестагӣ бошӣ, худта хокистари рӯи замин накунӣ. Ин моментоша гап мезанем барои он хотире ки ҳамаи ин блогиё вақте ки шахсияти нол мешава ҳичие. Барои он хотире ки ту пул кор кардан наметавонӣ агар ки шахсияти нол шава. Пул кор кардани ту вобастагӣ аз он мекунад ки ту кӣ вообще худат дар YouTube. Вот. Ва даҳам пункте ки мо гап мезанем пул кор кардан ин яъне ки чӣ намуд роҳҳои даромад дорад YouTube, чӣ намуд пул кор карда мешава ба воситаи YouTube, чӣ гуна не то что YouTube блогерӣ ё ин ки ба тавассути блогери Instagram дигар чиз шахсиятата машҳур кардан, чӣ гуна дар соҳаи бизнеси аллакай мавҷуд будагии ту метавона кӯмак кунад, ё ин ки чӣ гуна ту метавонӣ вақте ки қадар маълумотро дошта бошӣ ту бизнес кушоданат ё ин ки дополнительный сум кор карданат осонтар шава, ба ғайр аз оне ки худи блогерӣ ту да метавона ки сум бита. Аллакай чӣ хеле ки фаҳмидем курси мо аз 3 пакет иборатае ва нархҳои пакетҳо гуногунае. Шумо метавонед ки ҳар як пакета ба алоҳидагӣ бигирен ё ин ки мувофиқи талаботтон бигирен. Лекин агар ки фул пакета гирифтен шумо да вигд намешава. Барои он хотире ки дар фул пакет шумо медонед ки ҳар ди пакетҳо аллакай ҳастае, бо дополнительни маълумотҳо, советҳои худи ман, советҳои аз дигар блогерҳо ва дополнительни фишкаҳо, функсияҳое ки шумо аллакай агар аудитория дошта бошед аз рӯзи аввал метавонед сум кор карда. ин чизо дар иди пакети блогӣ нест. Хоб бале аллакайш дар аввали видео фаҳмо буд, лекин мумкине ки одамои пайдо шаванд ки бигӯянд ки бои пулакай бепул. ин қадар маълумоте ки ман гуфтам барои ту буд, марҳамат истифода бар ки хеле ҳам маълумотҳои хубе дар инҷа ки дар бисёр курсҳо ин ҳамин маълумотҳоро ҷойгир мекунанд як курс. ин қадар маълумотҳое ки ман дар ин қадар таҷрибаи корим аз соли 2017 то имрӯза ба даст овардагим ва ман мехоҳам ки ҳамаеро дар як курс ҷойгир карда ба шумо пешкаш кунам, пура ба як видео фаҳмонда намешавад. Ва ҳатто агар ман интихоб кунам ягон ҳафтаи каналда дига видеоҳоро набурорам, фақат ҳамин курса бурорам открита шумо да бимонам барои аз худ кардантон, шумо аз худ намекунем. Медонед барои чӣ? Барои он хотире ки қадр намекунем. ба чӣ хотир? Ба хотири оне ки мегам панири бепул танҳо дар қабхонае. Ва боз ин ки чӣ хеле ки шумо медонед чизи хуб ҳеҷ вақт ройгон нест. ва барои маълумоти хуб ба даст овардан, барои пешрафт кардан, барои дар ягон кор муваффақ шудан аввал одам бояд меҳнат кунад. ман шахсе ки имкон дорам ки чунин продукта ба шумо пешниҳод кунам, ман ин қадар давоми сол барои ин рӯза расидан меҳнат кардагим. бача ман хизмат кардам. аз шумо то ки аз худ кунем
барои маълумота дастрас кардан шумо ҳам меҳнат мекунед. яъне ки маблағе ки шумо барои курс пардохт мекунед, шумо кор кардаги ин шахс ва дар чунин ҳолат ба даст овардани ин маълумот шумо ин маълумота қадр мекунед ва дигараш ки шумо маҳз ба ҳамин сабаб пешрафт мекунед. барои чӣ хотир? ба хотири оне ки агар ки ту меҳнат кунӣ маълумота ба даст биёрӣ, ту мехоҳӣ ки ӯра амалӣ кунӣ. яъне ки олимо ҳастанд олимои амалкун, ҳастанд олимои беамал. ҳамин хел матало ҳам ҳастад. яъне ки дар ҳолате ки шумо қадр накардани маълумота, шумо олими беамал мешавед. шумо медонед намекунед. дар ҳолате ки шумо барои ин маълумота ба даст овардан пардохт кардагӣ бошед, маблағе ки ба эвази кортон ба даст овардагӣ, шумо ин маълумотро қадр мекунед ва ҳаракат мекунед ки амал кунед, то ки худтонро лох ҳис накунед ки пул доден, маълумот ба даст овардену амал накардем. ин барои шумо мотиватсия мешавад, то ки шумо амал кунед, пеш равед. барои фоиданок будан набудани курс ягон ҷои шубҳаш нест, лекин дар инҷа амалит дар кора. лекин ман 100% гарантия дорам ки мувофиқи гуфтаҳое ки дар ҳамин пакетҳо ҳастад, амал кунӣ, пешрафт мекунӣ. гарантияш қатъи. агар ки бехушу лодир набошӣ, яъне ки визов битен дар худтон, визов то кая мешинӣ. курс барои ҳамагон дастрас аст ва беҳтарин инвеститсия ин инвеститсия кардан дар хитай, дар ақл, дар тафаккуру, дар фаҳмиши, дар доништай. чунки дониши ки ту ба даст меёрӣ вай ашё нест, телефон нест ки бишкана, ягон бозича, ягон чиз дигар нест, сигарет нест ки бикашиш буд шава ва пилу зарар бита. маълумоти ба даст овардагӣ ҳамеша қатъи ту меистад ва тура метавонӣ ки монетизировать кунӣ. яъне ки ҳоло чизе ки дидестен, ман ба шумо пешкаш кардастам, ин намешид ку агар ки ман ин маълумота намедоштам. ва он дастовардое ки ман дар канал дорам намешид ку агар ки ман ин маълумота намедоштам. ва ҳамин маълумота ман пешкаш кардастам шумода, то ки шумо ҳамин корро бикунед. ва шумо ҳам яке аз шахсҳое бошед ки ва мисли ман корҳое ки ман дар ютуб мекунам шумо ҳам бикунед. яъне ки маълумоту нархи наво ва чӣ хел ба курсҳо ворид шудан, ссилкаш дар подсказкаи болои видео мебурояд, дар якум комментария ҳам ҳастад закрепи кардагӣ ва дар болои видео ҳоло кружок мебурояд охири видеода, дар ҳамун кружок ҳам ҳастад ссилкаш. яъне ки медороед телеграм канали кушода бо номи фани аср ва дар уҷа пакетҳо мондагиай мувофиқи нархи навош ва роҳи аплата карданаш. розӣ бошен, аплата мекунед ва дохили хиди ҳамин пакет мешавен бо ҳамун гурӯҳе ки дар пакета. ва ман ҳар як кадоми шуморо пешравитонро интизорум, муваффақиятонро интизорум. ва ман дахела ҳам як кайфият метиҳад ки ман бибинам шуморо, ман пешрафти шуморо бинам, именно ба чашмон бинам ки чӣ хел шумо пешрафт кардед. ҳаматонро муваффақият. ҳеҷ вақт роҳ афтода нашен, ҳеҷ вақт даст боло накунен, ҳамеша пешравӣ. соҳае ки шумо интихоб кардагаен соҳаи хеле ҳам хуб аст, чунки ин соҳа ба тамоми корҳо алоқамандӣ дорад. ин соҳа дар ҳаёти шумо чандин роҳҳои дигарро барои шумо кушода мекунад. донистани ин маълумотҳо на танҳо блогер мекунад, яъне ки просто чиста блогер не. ин бисёр дарҳои дигарро барои шумо боз мекунад. чӣ гуна дарҳоро? албатта агар ки дар рафти ҳаёти мо надида бошен, дар курс мефаҳмонамтон. ҳамада муваффақият. Татитон паланга, меҷӯшида наҳанга, ути тапидан дар реклама утанга, ҷам доран танга, кашонда суми коляра дил, буронаи суми коля додан доляра.